дуруд бинандаи азиз, мо дар мавриди сафари хеш ба шаҳри Аграи Ҳиндустон ки дар он ҷо Тоҷ-Маҳал воқеъ аст, дар канал маълумот дода будем ва хабар дода будем ки мо озими шаҳри Агра мешавем ва ба мо имкон шуд ки ба шаҳри Агра равем ва аз ин мӯъҷиза дидан намоем. хуб, нахуст ба таври фишурда дар бораи Тоҷ-Маҳал як-ду ҷумла мегӯям ва бо ҳамин иктифо мекунам. Тоҷ-Маҳал аз ҷониби яке аз шоҳони муғултабори Ҳиндустон, Шоҳ-Ҷаҳон, ба хотири ҳамсари дӯстдоштааш Мумтоз Маҳал баъди вафоти ҳамсараш сохта шудааст. дар сохтмони ин бино устухони беш аз 2000 фил сарф шудааст ва сохтмон аз соли 1630 то соли 1652 муддати 22 сол давом ёфтааст ва аз санги мармари сафед сохта шудааст ва баъдан худи Шоҳ-Ҷаҳонро низ баъди вафоташ дар ҳамин мақбара дафн мекунанд. хуб, архитектор ё ин ки меъмори ин бино бо номи устод Аҳмади Лоҳурӣ ки аз Осиёи Миёна аст ва тоҷик аст, сохта шудааст. хуб, хулоса ин буд маълумоти мухтасар дар бораи худи Тоҷ-Маҳал. хуб, ман мехоҳам дар ин навор дар бораи сафари хеш ба Тоҷ-Маҳал барои шумо маълумоти мухтасар диҳам. сафари мо аз деҳлӣ, аз шаҳри деҳлӣ, аниқтара шаҳри деҳлӣ нав то худи шаҳри Агра зиёда аз 5 соат давом кард. мо тариқи бас ё ин ки автобус ба роҳ баромадем ва сар барвақт соати 5 ва 5 гузаштагӣ ба роҳ баромадем ва ҳудудан соатҳои 11:30 ё 12 дар шаҳри Агра шудем ва аз худи то Тоҷ-Маҳал рафтан боз чандин километри дигар будааст ва бо тариқи нақлиётҳои махсус мо озими Тоҷ-Маҳал шудем. хуб, пас аз рафтан ва навбатпоиҳои зиёд ва харидорӣ кардани тикет ё ин ки билет чипта ки барои хориҷиён 1300 рупия мебошад, мо тавонистем ки вориди Тоҷ-Маҳал шавем. хуб, 100 рупия муодил аст ба 13 сомонӣ ва 1100 рупия ба хотири гардиш кардан дар худи Тоҷ-Маҳал ва ба вориди хуб марқад шудан ва аз марқад дидан кардан дар дохили бино 200 рупияи дигар бояд пардохт мешудааст ки худи ҳамин 1300 рупия ҳамаи ҳаминро дар бар мегирифтааст. хуб, мо пас аз гирифтани тикет бояд аз контрол ё ин ки аз санҷиш мегузаштем ва ҳангоми гузаштан вақте нозир аз назар мегузаронд моро ва ман аз гурӯҳ ақиб монда будам ва ҳангоми санҷидан ва гузаштан кулбори ҳамроҳи маро ки дар он микрофон, наушник ва баъзе асбобҳои дигар ки барои наворбардорӣ ба ман кӯмак мекунанд мавҷуд буд. ва вақте микрофон, наушник ва ин асбобҳоро диданд, маро нагузоштанд ки ман вориди Тоҷ-Маҳал шавам. хулоса маро берун карданд ва
гуфтанд ту ворид шуда наметавонӣ, чунки асбобҳои сабткунӣ дорӣ. хуб ман ростӣ тарсидам, гуфтам аз бо ин қадар тай кардани роҳ маро дигар ба тоҷмаҳал намегузоранд ки ворид шавам. хуб хушбахтона баъд аз чанд дақиқа маро гуфтанд ки хуб сумкаатро, кулворатро супор бо тамоми асбобҳо ва то як андоза ман хурсанд шудам ва гуфтам вориди тоҷмаҳал мешавам ва баъдан ба андешаи он ки телефони маро ҳам мегиранд каме маъюс шудам, валекин аз ман телефонро нагирифтанд ва наушник, микрофон ва дигар асбобҳои сабткуниро гирифтанд ва ба ман як коғаз доданд ки ҳангоми баргаштан метавонӣ кулвори худро гирӣ. хуб ман ростӣ ба хотири дидани тоҷмаҳал аз баҳри микрофон ва дигар асбобҳои сабткунӣ гузаштам ва вориди тоҷмаҳал шудам. ҳаво дар ниҳояти гармӣ буд, ҳудудан 38-40 градус. хуб 38-40 дараҷа ки барои як нафари рӯзадор ки дар офтоби тафсон мо навбат поистем барои гирифтани тикет, барои дастрас кардани нақлиёти махсус ки чандин километри дигар бояд равем. хулоса вориди тоҷмаҳал шудем ва издиҳоми одамонро ки барои зиёрат мерафтанд дар он ҷо мушоҳида кардем ва навбати зиёд, поистани навбати зиёд ва ҳатто ба мушоҳида мерасид ки занон, кӯдакони хурди яксола, якнимсоларо низ бо худ дар ин офтоби тафсон бурдаанд ва ҳангоми дидани тоҷмаҳал ва ин ҳама шукӯҳу шаҳомат ва зебогиҳое ки айни ҳол шумо дида истодаед, воқеан навор ё ин ки сабти он эҳсосот, он зебогиро ки бо чашми сар шумо мебинед албатта дода наметавонад. он ҳиссиётро шумо бо тамошо кардани ин навор гирифта наметавонед. воқеан як эҳсосоти аҷиб, як кайфияти аҷиб, ҳолати аҷиб ва як зебогии фавқулодаро шумо дар он ҷо мебинед ва эҳсос мекунед. хуб хулоса мо баъд аз навбатпоиҳо, чандин маротиба навбатпоиҳо ба навбатпоиҳои навбатӣ мувоҷеҳ мешудем ва роҳ ба сӯи марқад мегирифтем. ва инак чхеле ки шумо мебинед, навбатпоӣ дар ба хотири ворид шудан ба марқади шоҳ аст ва издиҳоми мардум зиёд аст ва даромадгоҳ хурд аст ва ҳамаи мардум мунтазир ҳастанд ки ворид шаванд ва баъзан хориҷиҳо ҳастанд ки аз ҷониби роҳбаладон ба истлоҳи имрӯза через карда мешаванд ва аз навбат берун мебаронанд ва бо роҳҳои дигар онҳоро ворид мекунанд. ин гуна ҳолатҳоро ҳам мо дидем ва ҳангоми ворид шудан ростӣ дар ин ҷо табло ё ин ки тахтаҳое ки дар он навишта шудааст ки аксбардорӣ ё навор гирифтани дохили марқад мамнӯъ аст ва мо кӯшиш кардем то андозае қисмате аз марқадро аз дохил қабли шоҳро навор гирифтем. вақте ки офитсер ё ин ки нигаҳбоне ки дар он ҷо гузошта шудааст чандин нафар ва аз худи болои гумбад даҳҳо дурбинҳо ё ин ки камераҳо гузошта шудааст, бо кашидани ҳуштаг ва даст такон додану манъ кардан маро аз бардоштани навор
боз дошт ва ба боло ишора кард ва ки дар боло камераҳо мавҷуд аст ва то ҳуқуқ надорӣ ки наворгирӣ. хуб хулоса ман қатъ кардам наворгириро ва ба хотире ки мамнӯъ буданаш ва иҷозат набудани навор гирифтан ман он наворро намегузорам. ин дар ҳолест ки тавонистам то андозаи дохили марқадро навор гирам. хуб издиҳоми мардум зиёд ва бо вуҷуди гармои ҳаво бо вуҷуди издиҳом мардум кӯшиш мекарданд ки дохил шаванд ва ҳазорҳо сайёҳон ва боздидкунандагон аз ходи Ҳиндустон ва аз хориҷи Ҳиндустон дар он ҷо буданд ва талош мекарданд то аз марқад дидан кунанд. хуб пеш аз наромадан ба мо пайпохҳо доданд, чиҳеле ки онро бахил мегӯянд. хуб мо пайпоҳ пӯшидем ва вориди марқад шудем. ин даромадгоҳи марқад аст ва мардум талош доранд ки вориди марқад шаванд. хулоса мо вориди марқад шудем ва аз марқад дидан кардем ва ҳамин тавр баромадем ва бо баъзе гирифтани аксҳои хотиравӣ ва тамошо кардани боғи худи Тоҷ Маҳал мо баромадем, рафтем ва ман аз паси суроғ кардани кӯлвори худ шудам ва онро ёфтам, гирифтам ва шабҳангом ба ҷои истиқомат расидем. Take photos this. नहीं There. बस एक फोटो ले लें. Sound. Kadın. Kadın.
जी सुनो भैया